ассалому алайкум дӯстон, мардум подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 12 феврали соли 2026 сол навори хонаҳои арзон. Ҳамон хонаҳоеро навор кардем, ки шумо бояд бихаренеш. Интизор будем бачаҳо. Ҳамин хонаҳои арзон мондем, ки ҳамин зури мардуми хонахар барасанд. Медонем, ки 70-80% мардум барои харид кардани хонаҳои арзон тамошо мекунанд. Иншоалло ки баҳри шумо. Видеора любой хел дастгирӣ кунем бачаҳо. принципи кории Саудо ТВ ҳамияе, ки шумо любой хел дастгирӣ мекунед, любой чизи фурӯширо мо любой хел реклама мекунем бача азиз. Ҳамин дар WhatsApp муроҷиат бикунед, Саудо ТВ дар хизмати шумо. Баъдан дӯстон, як савол бутам. ҳамин моҳи шарифи Рамазона кадоми шумо ждат дорен? Якмаш ман моҳи Рамазона иншоалло ки бесаброна интизорам бачаҳо. шумо чӣ? ответуна дар комментария битен, навора шуруъ мекунем. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад, ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем, мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем, бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, яка мега ки аренда квартира дар корай. аз даруни шаҳр, тарафҳои Гипразем, тарафҳои Султони Кабир, тарафҳои Қараболо, тарафҳои автовокзал моҳона то 1000 сомонира дар корай мегирем. яъне ки квартира снимат мекунем. кадомитон ҳамин территория гуфтагимон то 1000 сомон хоҳиши хонатона аренда додан дорен. ина марамат ака беҳтарин шахсияте бача азиз. просто мега ки одам боша ки ман хонаша хушту тоза нигоҳ кунам, ҳамин ҳар моҳа 1000 сомон додан бигирам. беҳад варианти зурай. ина марамат аз нуми канали мо ака хати маслиҳат кунем бачаҳо. мега ки хона барои иҷора дар корай аз Зарафшон 9 километр боша. агар мега дар WhatsApp ма нависонен. инаи шахсият дигари мега ки мада ай Зарафшону ай 9 километр дар корай. одамое ки ай тарафҳои Зарафшон, тарафҳои 9 километр мақсад хонаҳотона хоҳиши иҷора додан дорен, фақат ки ай Зарафшону 9 километр бача азиз, ина дар WhatsApp шо нависонен. ҳамин хеле эълон дар кор боша, дар WhatsApp-и Саудо ТВ нависонен. иншоалло ки мо эълон мекунем. худо хоҳад тариқи эълон кори шумо аввалаш худованд, баъдан мо савоб мешавем ки кортон ҳал шава бачаҳо. мегзарем ба аввалин Kia K5. ин мошинча бачаҳо варианти алишияй. ҳарчанд ки хай нархам мега мондем, не ки асосан барои алиш кардан дар Саудо ТВ муроҷиат карданд. Kia K5 дар Душанбе бачаҳо 2016 солай ба нарх 150 000 сум меганша. алиши вариантам дора. қисми дохили мошин тоза ҳак, растамошка утил ҳуҷҷати 1 сола. мошин 20 рӯз пеш мега аз Корея омад. пробег 196 километр, 1000 не. моторш ди турбо, 3 режим дора бача азиза. понли панорама, ягон ҳавли, яъне ки 2 сотиха боша ё ки квартира боша, болои мошин мега пул метем. варианти беҳтарин марамадсон занг дар акаха чахчах кунен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хона равон кардан, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан, ки дар ноҳияи Файзобод ай деҳаи Боғимирда қарор дора. 5 дар хона ай 6 сотиқ замин дора. сохтмон нопура. марҳамат дӯстон, занг занен. телефоншон, WhatsApp шона мегзорам, аз нуми канали мо муроҷиат карда метонен.
2 خانه 4 به 3 2 خانه 5 به 3 1 خانه 6 به 3 خانه دارای سرتیفیکات لایحه ساختمان خانه میگه در نام خدمت یک کم از شبن یک کم از سمرس داره تخته ریکت داره تایورای نکی شیفیر زورم نرسید نتونستم خریده میگه ایبان قرضدار شدم با هم حالت با هم خاطر مقصد سوان سودا میکنم میگه اینا مرامت خونه پلاوین سیمن بلوک پلاوین خوشتی پخته از دومی کانال ما زنگ بزنین 190,000 سومانی انشالله که با ارزان تون میکنم بچه عزیز. دوستان میگذاریم با سومین участковый فروشی. участковый فروشی روان کردن که در ناحیه وسیع میدونین همین ما شما دا میگم که بچو همین دستگیری کنین همین شما چند قد دستگیری کردین انشالله که با سعود و تیوی نوار میکنم همین دستگیری نباشه اگر با همین گفتیم مرده که قزیق نمیتوقی حرکت کرد دستگیری کنین. مسئله участка دا بیم در ناحیه وسیع محله صلح‌آباد سابق درجین 4 сотиқ 1 барак дора 120,000 нарх ватсап дасти рақамоша мегзорам мега ки хона 6 ба 3 ай об свет ҳаста наздикишта метпун садиқ мактаб масҷид ҳастай документу сатфоиза як кам аз шебен як кам аз санги калон ҳастай 120,000 сомон 4 сотиқ як хона занг зада чахчах кала бигиринаш. دوستان میگذاریم با چهارمین خانه فروشی روان کردگی. خانه روان کردن خانه نزدی حولگی روان کردن که در تبچکه های 4 کامناته های 1.8 سوتیق زمین داره 390,000 نرخ داره. خانه در حالت خوب قرار داره در جای آباد های همه حجت های ضروری را داره مکتب مغازه و بیمارخانه هسته خلاصه خانه در جای آباد آب هم داره برق هم داره هسته. خریدار حتما از دومی کانال ما سعود و تیوی مراجعت بکنه اگر انشالله با معامله ساز داره. پروسا بچه ها ردی اینترس نی زنگ نزنین پروسا اکا همی خانه شده چه خیلی های حجت داره نداره عریش بشه نمیشه و همین قسم دارم دیگه شم مونده شبت نمیشه و این خیلی نه بچه عزیز خوش همتون کمی فقط سریوز نی زنگ زنین. دوستان میگذاریم با پنجمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی هستی که در ناحیه رودکی دکانتا کوارتیرا در 5 اتاج با مساحت 50 متری کوادراتی 240,000 سومانی. خانه فروشی سروشنا در لنسکی رایون برمونت حالتی کروبکا اجازتی ریمونت داره آب داره سویت داره در نزد خانه مکتب صدیق و مسجد هستی دکمنتو شرطنامه یک ماه پس تخ پاسپورت تیار میشه و دو رقم دستی واتساپ داره زنگ بزنین از دومی کانالی سعود و تیوی مراجعت کرده میتونه بچه عزیز. چخیل میبینین 50 کوادرات های 240,000 میگه دکامناتا کوارتیرا در ناحیه رودکی مرامت سون وارینتی بهترین زنگ داره چخچخ کرده بگیرینش. دوستان میگذاریم با ششمین ماشینی فروشی. همین یک تایگه ماشینچه بود مقصد خواستم که در بین خانه ها دبا بکنیم شاید اون کس بخره ارزان تر بود خیلی سستن این سوز خطی اوپل افکا در کوزیفی کاروان سالش 97 شهر باختر ناحیه کشونیان 37,000 بنزین گاز ابیو موتور 1.6 پروژه 123,000 کیلومتر میگه بچو خیلی چیزی هست همین خیلی مقصد коробка механика караван утилизация дора 11 моҳа ҳуҷҷат дора мотор коробка хадаво ягон расхона дора хулоса мошинчаи созаи 37,000 мегем бо савдош мекунем ина дӯстон кадоми дар корай дар рақамҳои ахири 37 занг бизанем бачаҳо азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ бачаҳо азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дора дуҳуҷрага квартира дар 9 этаж бо масоҳати 78 квадрат як гап бугум бачаҳо ҳами лайкотона гузорен ами навор фақат лайк талаб мекунад бачаҳо як та лайк монен навор 10-15 нафар дар топ мерава иншоалло ки бо соҳиби ами хонаҳо пайдо мешаванд ва шояд нафаре боша ки хоҳиши
хонаҳошона савдокунӣ доранд, дар WhatsApp роӣ мекунанд. ҳамин дастгирӣ ҳаматарафа мешавад. медонем бачаҳо азиз, не толко ҳамин Саудо ТВ навор кардан гираву аз шумо дастгирӣ нашавад. ҳамин ҳама каса як га дастгир мекунем, беҳтарин кор мешавад. шояд рӯзгузори дигари пешида маҳаллаи 9 микрорайон бачаҳо азиз 217,000 сомон иншоалло боз савдо мешавад. ошёнаи 9 мега, духонага 78 квадрат 217,000 сомонӣ дар Регар қарор дорад дар ҳамин дом бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната квартира дар 6 этаж ба масоҳати 45 метри квадратӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Баҳор қарор дорад. Нарха бинен 245,000 сомон. ҳамин ҳолат кардагӣ бачаҳо азиз савдо мешавад 265,000 245 гуфтам 265,000 45 квадрат духонага дар Рӯдакӣ мега дар 6 ошёна монтаж шкатур кардагӣ иҷозати ремонт ҳастай бино дар назди лаби роҳ назди бино ҳама хизматрасониҳо мебошад. аз ҷумла хай ҳама кишид мешавад садиқ, мешавад масҷид, мешавад бозор, мешавад поликлиника, мешавад аптекаву магазину супермаркет, гипермаркет ва дигар маркет бачаҳо. хулоса любой чи ҳастай. ина марамат занг бизанен масъакам бигиринеш. мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшӣ. одамое ки айрегар квартираи арзон кофтесен марамат қабулш кунен. просто хай тайёракай медорен зиндагӣ мекунен. 250,000 сомонӣ як хонага квартира дар 1 этаж ба масоҳати 40 метри квадратӣ дар 1 микрорайони шаҳри Турсунзода собиқ Регари Пешина. 250,000 телефоншон ахираш 4224 занг бизанен. срочно 3 евро ремонт, люкс ремонт мега ки наздики мактаб, наздики садиқ, наздики клиника, стадион очен ҷои зуд мега очень хорошее место. хулоса ки дӯстон 40 квадрат 250,000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комнатага квартира дар 7 этаж ба масоҳати 35 метри квадратӣ Дружба народов мега тӯстии халқҳо шаҳри Бохтар Қурғани Пешина 250,000 35 квадрата. медонем барои чи ҳамин тарафон нарх наво қиматай чунки хай дар ҳамун ҷои ободае бачаҳо. ҷое ки обод бошад нархҳо гарани қимат мешавад. нигоҳ кунед ҳамин душанбе да 35 квадрат ни соколнира 250,000 савдо кестан ки соколния бачаҳо не ки дар этажи 7 бачаҳо азиз 250,000 мега иншоалло бо савдо мешавад. доми 7 этажа хона дар 7 этаж қарор дорад. дом лифт надорад 70% ремонт кардагӣ 100% када метем. нархи ахир 250,000 сомонӣ занг бизанем бачаҳо азиз. дӯстони азиз мегзарем ба 11-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигии фурӯшии навбатӣ ҳастае ки 3 комнатага масоҳати 8 сотиқ замин дар Ғозималикай. ошнадеген Ғозималик мереме мегаку таксиё. ноҳияи Хуросон дар Ғозималик 170,000 сомон нархаш. хонаи истиқоматӣ бо масоҳати 8 сотиқ замин, 3 дархона, калидор, аловхона, баня, ҳоҷатхона, кулли 16 куба ҳама шароитора дорад. ҳуҷҷат дорад. дар хона зиндагӣ доранд мега аз роҳи калони Душанбе Бохтар 500 метр пушти сталови Рассведа қарор дорад. нашоти нарх 170 бо савдои соз мешавад. бо телефон савдо накунем бача азиз. дӯстон мегзарем ба 12-мин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 149,000 сомон нарх. нигоҳ кунед нарха зурая беҳтарин нархая бачаҳо.
سه комната масоҳати 5 сотиқи замин, шаҳри Кулуб, деҳаи Туто. 149,000 хона қарор дорад дар деҳаи Туто. аз дохили шаҳр 6 километр дуртар, наздикӣ боша шоҳроҳи Калон ҳастаёсӣ азиз ва мактаб ва дигар хизматрасониҳо низ вуҷуд дорад. нарх 149 та хонада зиндагӣ кардан мешавад азиз. мақсад ки одамое ки серьёзи харидорин занг занед масъя кунед. 5 сотиқ ҳай, 3 хона ҳай, Кулубда 149,000 иншоалло боз савдо мешавад. чизе ки буд ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, илтимос кардем, ҳамаша мондем. ана далчиву барои реклама рақамҳоро мегузорам. фақат роӣ кунед, ё ки рафта аз пешам навор мекунем, пешниҳоди мардум мекунем. зиндаву сарбаланд бошем бачаҳои азиз. раҳмат ки моро тамошо мекунед.